дуруди бепоён. мавзӯи имрӯзаи ман ниҳоят мавзӯи муҳим аст ва ба ҳар як шаҳрванд ин фоида дораду зарар не ва метавонед ки ин видеоро аз аввал то охир гӯш кунед. ҷашни соли нави мелодӣ 2021 рӯзҳои бешумор кам мондааст. ҳамагон инро медонед ва ман ба шумо гуфтаниям ки дар тамоми давлатҳои абарқудрат яъне ки ин ҷашнро дар тарабхонаву ҷойҳои ҷамъиятӣ, дар кӯчаҳо, дар хиёбонҳо, паркҳо, боғҳо манъ карданд. барои ҳамин махсус муҳоҷирони зиёде ки дар русия ҳастед, бидонед ки вақте гузарондани ин ҷашнро дар кӯчаҳо манъ карданд, фаромӯш насозед агар шуморо дастгир кунанд дар ҷойҳои ҳамин хел ҷамъиятӣ. гуфтам ҳатман шумо яъне ки ҷарима мешавед, ҷарима месупоред аз 5000 то 10000 рубл. ғайри ин фаромӯш насозед ки падару модарони азиз, солҳои пешин дар ҳамин соли нав ҷиноятҳо ниҳоят зиёд содир мешуд. аксарияти шумо медонед, яъне писарони шумо ҷиноят содир карданд, баъзея дар маҳбас айни ҳол адои ҷазо доранд дар русия ва дар тоҷикистон. баъзея духтарҳоро гум кардед, ҳафтаҳо моҳҳо баъд онҳоро дар ҳолати вазнин ёфтед. аз инҳо ҳам мо маълумот дорем. барои ҳамин падару модарони азиз, ҳамин шаби соли нав на духтар на писар, ҳамин ҷавононро умуман ба кӯча намонед, ба хонаи хешу табор, ба хонаи ёру дӯст намонед. лозим нест. баъд чӣ мешавад? оянда ягон воқеаи нохуш шавад. ки месӯзад? падару модар месӯзад, дигар касе намесӯзад. онҳо ҷавон ҳастанд, ояндаи худро на он қадар хуб медонанд. барои ҳамин падар модар бетараф набошед. ғайри ин муҳоҷироне ки дар русия ҳастед, фаромӯш насозед ки соли нав дар русия 8 рӯз 10 рӯз истироҳатӣ аст. шумо метавонед як рӯз 2 рӯз пеш харид кунед ва муддати дигар рӯзҳо дар хона нишаста умуман ба кӯчаҳо набароед. фаромӯш насозед ки назорат қатъӣ мешавад. шаби соли нав мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ниҳоят зиёдтар мешаванд ва назорат мебаранд. аммо ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ таъкид карда шудааст аз тарафи роҳбарияти давлат ки шаби соли нав умуман хориҷиёнро тафтиш накунанд, ҳуҷҷатҳои онҳоро тафтиш накунанд. баъд шумо ҳаминро шунида аз худ наравед, моро тафтиш намекунанд, ба кӯча бароед. вақте шумо менӯшед, мекашед, ба кӯча мебароед, мумкин ягон ҷиноят содир кунед, мумкин даст ба ягон ҷинояти вазнин занед, бо ягон кас ҷангу ҷанҷол карда ягон касро ба қатл расонед ё ягон дуздӣ содир кунед, ё ки масалан гирем ягон касро таҳқир кунеду занозанӣ шавад. баъди соли нав шуморо маҳбас мекунанд. баъд чӣ мешавад? ояндаи худро бояд фикр кунед. ғайри ин фаромӯш насозед, ҳар яки шумо дар хонаҳо телефон доред, компютер доред, ҳатман рақами телефони полиси минтақавии худро ки ман дар видеои пештарам ҳамаро нишон додам, метавонед ки рақами ҳамон телефони участкови худтона гиред. ғайри ин рақами ҳамон прокуратурае ки минтақаи шумо аст гиред, дар ҳамон хона монед. вақте ки агар мақомоти полис дари шуморо занад шаби соли нав, гӯяд ки ман тафтиш мекунам, шумо гӯед ки шаби соли нав тафтиш ман аст, ҳуқуқи худро донед. гӯед ки мо дарро намекушоем. агар вай задан гирад дарро, ба он кас гӯед ки мо мана ба мақомоти прокуратура телефон дорем, ҳозир муроҷиат мекунем нисбати шумо. барои ҳамин ҳуқуқи худро донед. шаби соли нав дари касеро накушоед. ҳастанд нафароне ки мастанд, аластанд, онҳо намедонанд, худро мақомоти полис мегиранд, дарҳои шуморо мезананд. мумкин ягон қалобонанд, мумкин ягон ҷинояткоронанд. онҳо хуб медонанд ки ҳамин хонада муҳоҷир зиндагӣ дорад, ягон хориҷӣ зиндагӣ дорад. барои ҳамин эҳтиёт бошед. на ба кӯча бароед, на дари худро кушоед, чунки ҳар кор шуданаш мумкин. эҳтиёт ними ҳаёт аст. ғайри ин ба дину мазҳаби дигарон нарасед. хоҳиш мекунам, дар саҳифаҳои интернетӣ бениҳоят зиёд таҳқир мекунед, ҳамин ҷашни соли навро ҳар хел гапҳои қабеҳ мезанед. ҳар як миллат мазҳабу дини худро дӯст медорад. ба иззати нафси дигарон нарасед. мо мусалмон ҳастем, дину мазҳаби худро дӯст медорем, идҳои худро дӯст медорем. бигзор онҳоро низ дӯст доранд, бигзор онҳо қайд кунанд, кордор нашавед. ғайри ин фаромӯш насозед, зиёди шумо дар русия беҳуҷҷат ҳастед, эҳтиёт бошед, чунки маҳз ҳамин шаб назорат ва тафтиш дар кӯчаҳо зиёд мешавад. беҳуда ҷарима наспоред. падару модари азиз, шумо низ бетараф набошед. дар куҷое бошед, фарзандон набераҳои худро назорат баред, аз ҳоли таъкид кунед то ки онҳо шаби соли нав набароянд, дар кӯчаҳо нагарданд, проблема накунанд. муҳоҷирони азиз, фаромӯш насозед, падару модари шумо, ҳамсарони шумо дар тоҷикистон, фарзандони шумо шуморо интизор ҳастанд.
соли навро хоҳед қайд кунед, нахоҳед, ин ихтиёри шумо аст, аммо хоҳиш ба кӯчаҳо набароед. хуб мешуд нанӯшед. вақте менӯшед, худро гум мекунед, маҷбур мебароед ба кӯча ва худо накунад ба ҷинояте даст назанед ва дар маҳбас шинед ва як умр азоб кашед. дар амони худованд бошед. ин видеоро касе мебинад, хоҳиш мекунам класс монед, лайк монед, то ки дигарон бинанд, маҳз ҷавонон бинанд ва бидонанд ки ҳамин ҷашни соли нав як шаб аст, аммо фаромӯш накунанд ки ягон проблемае пеш наояд. дар амони худованд бошед.